сабаби ҷанҷоли ин ду мард ба беморхона саривақт иҷозаи вуруд надодани мошин аст. мошине ки келини Сафаралӣ Нозимовро аз ноҳияи Муъминобод барои таваллуд ба Кӯлоб оварда буд. ин ҳодиса соатҳои 14 рӯзи 27 август рух додааст. اومدیم همین شهروند قلاور دارن اونجا میگم ممکن نیست نره میگن من میگم اکا بیست میگه سومومته یک سومومته میگه اینم را در کلین تولد کردیم جا رفتم از دکتر التماس آوردم اکا این آیت 5 10 15 минут زیاد استم اما خدم در رو کم تلاش کردم то оне ки дарро кушоданд Дилнозаи Рашидҷон келини Сафаралӣ дар дохили такси таваллуд кардааст. Нозимов бовар дорад ки агар дар даромадгоҳ таъхир намешуд келини ӯ дар шароити муносиби беҳдоштӣ таваллуд мекард. посбони даромадгоҳ мегӯяд аз раҳбарият дастур гирифта буд ки мошинҳои бегонаро ворид насозад, вале қазияи дирӯзаро дигар гуна шаҳр дод. намега ки ма касалӣ дорам барои родом ҳамҷа душмон кард хай бева тафаллуд гуфтам маҷбура ана гол мега ки тумраи тай гуфтӣ мо посбоне мо бояд бипурсем ки ту кишо мера чӣ дорӣ касалӣ дорӣ ав нагуфт ки ма касалӣ бисёр родом дорам пулаш қатъи чӣ як сум бите мега на дурӯғ мега бисмиллоҳи раҳмонирраҳим нагуфтам ки як сум бите дурӯғ мега иш гапша. сокинони минтақаи Кӯлоб мегӯянд таваллуди ин зан дар беруни даромадгоҳ ҳодисаи ягона нест. қаблан ҳам дар дохили мошин як зан таваллуд кардааст. сабаби пешинаро ҳам таъхир дар иҷозаи вуруд донистанд. хабарнигорони маҳаллӣ дар нишасти ахири матбуотӣ аз сардори раёсати тандурустӣ ин суолро карда буданд. масъулон мегӯянд дар чунин ҳолат сокинон ба онҳо шикоят намекунанд. шаҳрдори Кӯлоб ҳам дар нишасти хабарии моҳи июл гуфт ки бемористонҳоро гашту гузор кард, вале ба ӯ иҷозат намедоданд ки вориди бемористон шавад. گردی بانی سفر گشتم ندرو تو چی با ندرو کسری داود رو نمیدهی تاچ کرو بکنم сокинон мегӯяд ки бо вуҷуди ин ҳама то ҳол муносибат дар таваллудхонаи минтақавӣ ва воридшавии он дигар нашудааст.